салом бинандагони азиз, бо дарёфти имкон шумораи навбатӣ намоиши ганҷи бебаҳо боз манзури шумост. шояд шумо истилоҳи гангренаро шунидаед ва ё бо нафаре вохӯрдаед ки ба чунин беморӣ гирифтор шудааст. мутахассисони мо онро сиёҳмурдагӣ ва ё қарасон номиданд, вале худи истилоҳ байналмилалист. мо кӯшиш мекунем имрӯз бобати ин беморӣ ба шумо маълумот диҳем. моро ҳамроҳ бошед. мафҳуми гангрена аз забони юнонӣ гирифта шудааст ва некрози бофтаҳоро меноманд, ки метавонад дар пӯст, бофтаҳои чарбии пӯст, мушакҳо, рӯдаҳо, шуш ва ғайра инкишоф ёбад. вале дар маҷмӯъ он чӣ беморист? дар навбати аввал назари мутахассисонро мешунавем. мафҳуми гангрена яъне ки ба ибораи дигар қарасон ё ин ки некроз, ин мавҷ шудани як қисмати ҳамин бофта ё ки ҳуҷайраҳо ё ки узв шуда метавонад. ки ин беморӣ не, ин оризаи беморӣ мебошад. Гангрена ё қарасон ин мавти як қисми узв ё ки қисмати бадан, инро дар забони тиб гангрена ё ки қарасон меноманд. қарасонҳо мешаванд хушк ва нам, вобаста ба пайдоишашон хушк ва нам мешаванд. сабабҳое дорад ки вобастагӣ дорад, сабабҳои мустақим ки ин метавонад як қатор бемориҳои рагҳои хунгард боиси пайдоиши сабаби мустақим, яъне судабандӣ шадид ё ки як қатор бемориҳои дигар аз қабили атеросклерози эндартеризи дигар бемориҳо оварда мерасонад ба маҳкамшавӣ ё ки рӯзшавии шараёне ки бо хун таъмин мекунад минтақаро ва ба боиси пайдошавии яъне мустақиман пайдо шудани қарасон. чӣ боиси гирифторӣ ба гангрена мегардад? омилҳои ба ин беморӣ гирифтор шудан гуногунанд. маълум ки гангрена метавонад пас аз сӯхтани шадид ва васеъ, сармохӯрӣ ё осеб ба вуҷуд ояд. бактерияҳо дар бофтаҳои мурда фаъолона инкишоф меёбанд ва беморӣ хеле зуд пеш меравад. мутахассисон чӣ назар доранд? сабабҳое дорад ки сабабаш вобастагӣ дорад ғайримустақим, ин ғайримустақимаш шуда дохил мешавад. сабабҳое ки мисол аз сӯхтани мисол аз моеҳо, ишқорҳо, аз дигар чизо ки чӣ мегирад боиси мавҷшавии пӯст мегардад ё ки як қатор бемориҳои сирояти ҷарроҳӣ аз қабили сироятҳои анаэробӣ, сироятҳои пӯсишовар ҳастанд ки боиси чӣ мешаванд, боиси мавҷшавӣ ё ки қарасони як қисми узв ё бофтаҳо ё ки қисми бадан мегарданд. сабабҳои пайдо шудани ин беморӣ асосан шуда метавонад ин таъсири механикӣ. ба таъсири механикӣ дохил мешавад ин фишор овардан, яъне ки таъсири сардӣ, гармӣ, яъне ки аз барқ сӯхтан ва дигар омилҳое ки ҳастанд ба ҳамин сабаби овардани некроз мерасонанд. инчунин як қатор бемориҳои мубодилавӣ ҳастанд ки бемориҳои алоими попанҷаи диабетӣ. ин аслан дар беморони гирифтори диабети қанд на ҳамаи онҳо ба ин ориза гирифтор мешаванд. мувофиқи маълумоти адабиётҳо аз 3 бемор як нафараш ба ҳамин алоим попанҷаи диабетӣ гирифтор мешавад ки он бо шаклҳои худро дорад. инам метавонад шакли ишемӣ бошад, шакли нейропатӣ бошад, шакли омехта бошад. вобаста агар шакли ишемӣ ё ки шакли омехта шуда бисёр вақт норасоии хунгардиш мешавад ва ин оварда мерасонад ба қарасони андомҳои поёну андомҳои қисман андоми боло. дигар ҳолатҳои мисол гуфтем ки сироятҳои пӯсишовар, сироятҳои анаэробӣ ки дар сироятҳои ҷарроҳӣ дохил мешаванд, инҳо ҳам метавонанд боиси пайдоиши чӣ гарданд, қарасон гарданд. гангренаро мутахассисон ба навъҳо ҷудо кардаанд, аз ҷумла гангренаи хушк, гангренаи тар, гангренаи газ, гангренаи узвҳои дохилӣ, гангренаи фурнё, гангренаи синергетикии мелани. ин навъҳои беморӣ ба чӣ вобастагӣ доранд? ин аст саволи навбатии мо ба мутахассисон. қарасон ба ду намуд ҷудо мешавад. аз рӯи таснифот метавонад хушк и нам шуда метавонад қарасон. аломатҳои беморӣ шуда метавонад дарди зиёд, сӯзиш, гум шудани ҳиссиёт, яъне ки дар ин ҳангоми некроз шуда метавонад демаркатсиони линия, яъне ки хати демаркатсионӣ пайдо шуда метавонад. дар ин ҳолат сурхӣ ҳам дида мешавад, каме варамӣ дида мешавад дар ин беморӣ. агар судабандии шадид ба амал ояд, агар ин дарҳол аз аввал то сиёҳ шудани ҳамон андом пайдо мешавад
сурхӣ пайдо мешавад, варамӣ пайдо шуданаш мумкин, дардҳои бениҳоят шадид ки ҳатто дороҳои сахттаъсири воситаҳои наркотикӣ дардро метавонад ки бартараф карда натавонанд. Ин асосии аломатҳои ҳамин вобаста ба вақту соат гузаштан гирифт. Мисол аксар ки беморони мо дер муроҷиат мекунанд, ин боиси пайдошавӣ баъдан сиёҳшавӣ дар намуди қарасони нам ва баъдан қарасони хушкӣ ҳамун ангуштон ёки попанҷаҳо пайдо мегардад. акун ин бемориро мувофиқи таснифот дорад. ин норасоии хунгардиши андом, норасоии хунгардиши андом бале дорад ки пайдо мешавад. аввал пайдо мешавад агар ки норасоии хунгардиш боиси тағйиротҳои трофикӣ ёки дистрофикӣ ва баъдан ишемия ва тағйиротҳои гангренозӣ, ё ин ки марҳилаҳо ёки дараҷаҳош дар попанҷаи диабетӣ, бале попанҷаи диабетӣ аз 5 дараҷа иборат аст ки дараҷаи 5-аш ин панҷшавӣ аз ҳудуди попанҷа то ҳудуди соқ паҳн мешавад ва дар ҳолат дараҷаи 5 қарасон. саволи дигар, одам бо гангрена чанд муддат зиндагӣ мекунад? мутахассисон баронанд ки бемор метавонад бо гангренаи хушк солҳо зиндагӣ кунад агар он ба шакли тар табдил наёбад. ин омил ба чӣ вобаста бошад? бемориро мо метавонем ба дигар бемориҳо муқоиса кунем ва ин беморӣ монанд шуда метавонад бемории реши сибирӣ ки айнан чунин намуд шуда метавонад. танҳо дар реши сибирӣ ҳиссиёт ҳис карда намешавад, ҳиссиёти дард вуҷуд надорад. дар некроз бошад, дард вуҷуд дорад. ташхисҳо акун дар ҳолати аввали аввал ҳангоми муоина, баъд ҷамъоварии шикоятҳои бемор ки аз чӣ пайдо шуд, чӣ мекунад, дард мекунад ё ки аввал дард пайдо шуд ё карахтӣ буд, баъдан аз истифодаи усулҳои иловагии ташхис аз қабили доплерографияи фаросавтӣ, доплерография, яъне муайян намудани ҳам ҷараёни хунгардиш дар андомҳо муайян карда мешавад ки ишемия дорад ё ки окклюзия дорад, хунгардиш тамоман қатъ шудааст. инчунин муайян намудани ҳиссиёти дар беморон агар попанҷаи диабетӣ бошад, инчунин баъзе шаклҳои нейропатиам ки вомехӯрад, шаклҳои нейропатӣ шуда муайян кардани ҳиссиёти дардӣ, вибратсионӣ ва тактилӣ дар андомҳо. мегузарем ба усулҳои табобат. вобаста ба нав ва ҳолат мутахассисон чанд навъи табобатро пешниҳод мекунанд ки инҳо ҷарроҳии маркази гангрена, ангинопластикаи баллон ва стенткунии рагҳои узвҳои поён, эндортеректомия, ампутатсия агар табобати дигар имконопазир бошад ва ғайра мебошад. дар марҳилаи аввал мо табобатро сар мекунем бо маводҳои доругӣ аз намуди антибиотикҳо, аз намуди витаминҳо. дар ҳолати муолиҷа наёфтан бо маводҳои доругӣ мо пешниҳод мекунем беморро ба амалиёти ҷарроҳӣ, яъне ки ҷарроҳӣ кардани ҳамон мавзеи некроз шуда, агар дар андомҳои поёнӣ бошад, яъне бурида гирифтани андоми поёнӣ. қарасон метавонад дар ҳама ҷои бадан дида шавад. дар ҳамон мавзеи бисёртар вомехӯрад ки ҳамон ҷо хунгардиш вайрон шудааст, яъне ки норасогии хунгардиш дар ин мавзе кам мебошад ёки тамоман намебошад, оварда ба қарасон мерасонад. пеш аз амалиёти ҷарроҳӣ мо ташхис мегзаронем беморро, яъне ки ба воситаи ташхиси ултрасадои рагҳои хунгард мо муайян мекунем ки рагҳои хунгард то кадом андоза, яъне ки хунгардиш дар кадом марҳила қарор дорад. баъди ин мо ба қарор меоем ки амалиёти ҷарроҳӣ бурида гирифтани ҳамон мавзе ёки ҳамон андом гузаронида шавад. албатта баъди ҷарроҳӣ мо таъин мекунем доруҳои дардпаскунанда, яъне ки муддати 3 рӯз ё то 5 рӯза мо доруҳои дардпаскунанда таъин мекунем. оё барои гангрена ампутатсия муҳим аст? ампутатсияи ангуштро дар ҳолати гангрена барои пешгирии паҳншавии минбаъда зарур мешуморанд. дар оянда некроз метавонад ба сохтори нав ва устухон паҳн шавад. дар ҳолати сироят патология метавонад ба марҳилаи тар гузарад. пас саволи навбатии мо доир ба ин мавзӯъ аст. табобат мешавад аслан гуфтем ки вобаста ба дараҷа ва шакли ҳамин алоими попанҷа, агар ки бо қарасон ё ки ба вуҷуд омада бошад, дар асоси бемории диабети қанд ба вуҷуд омада бошад, аслан вобаста ба дараҷааш ва шаклаш табобат карда мешавад. агар шакли ишемӣ бошад, ин ҳатман бо ҷарроҳи рагҳои хунгард дар аввал то пайдошавӣ
нишонаҳои қарасон, яъне чи амалиётҳои ҷарроҳӣ барқароркунӣ дар рагҳои хунгард гузаронида мешавад. Баъдан агар ки тағйиротҳои дистрофикию гангренозӣ агар пайдо шуда бошад, агар имконияти чӣ қадар ки агар қисмати дисталӣ ихтилол ёфта бошад, дар ҳамин ҳолат агар амалиётҳои ҷарроҳии реконструктивӣ барқароркунии рагҳои хунгард номумкин бошад, дар ин ҳол амалиётҳои ҷарроҳӣ аз қабили буридани ангуштҳо, ампутатсияи трансметарзалӣ дар ҳолатҳое ки раванди фасодию мавтӣ паҳн шудааст, яъне хавфи дар бемор ба вуҷуд омадани сепсис, норасоии дигар узвҳоро ба вуҷуд оварданаш мумкин, дар ин ҳолат ба ампутатсияи дар сатҳи соқ ва сатҳи рон фаро гирифта мешаванд. Барои бо нишондоди ҳаётӣ, яъне барои зинда мондани беморон. дар аксар ҳолат дучор мешавем ки пас аз ҷарроҳӣ боз беморӣ идома меёбад. Ин ҳолат ба чӣ вобастагӣ дорад? Мутахассисон ба чӣ назаранд? хеле ки мо дар боло қайд кардем, ин қарасон бисёртар дар беморони диабети қанд мушоҳида мегардад. ба сабабе ки беморон ба парҳезро ба ҷо намеоранд, доруҳои қандпасткунандаро истеъмол намекунанд ва доруҳое ки аз тарафи табиб таъин шудааст истеъмол намекунанд ва ба тавобати халқӣ даст мезананд. ҳамин сабаби ана зиёд гардидан яъне ки паҳн шудани қарасон оварда мерасонад. Беморони ба бемории диабети қанд гирифтор мебошанд. Дар ҳолате ки мо амалиёти ҷарроҳӣ дар якум ангушт мегзаронем, сабаби ба дигар ангушт гузаштанаш ҳамин мебошад ки баъди ҷавоб шудан аз беморхона, яъне ки риоя накардани доруҳои қандпасткунанда истеъмол намекунанд, қандро дар ҳолати меъёр нигоҳ намедоранд, оҳиста оҳиста бо бозарарёбӣ ҳамон девораҳои рагҳои хунгард ва маҳкам шудани рагҳои хунгард оварда мерасонад ки ин сабаби боз такроран сиёҳ шудани дигар ангуштҳо мебошад. ин беморӣ метавонад дар ҳамаи ҷои бадан пайдо шавад. сабаби ин беморӣ гуфтем аввал яъне ки вайрон шудани гардиши хун, дуюм метавонад яъне ки дар ҳамон мавзеъ ягон намуди микроб, ягон намуди инфексия яъне ки дохил шавад, оҳиста оҳиста ба ҳамин бемории гангрена оварда расонад. аслан ин ба ҳамун бемороне мешаванд ки онҳо яъне таҳқиқ дар шӯъбаҳои махсус гардонидаша нагузаштанд. ҳатто аз оддитарин чиз, аз ҳамун ултрасадои доплерографияи рагҳои хунгард ё ки дуплексни ангиосканировани оддитарин ҳамин ташхисҳо гузаронида нашудааст, ё ки ҳамун духтур ҷарроҳии умум аст, баҳогузорӣ накард ҳолати хунгардишро дар андом, як ангушташро мегирад. дар ин ҳол ки хунгардиш дар ин ҷо компенсированӣ нест, боиси паҳншавӣ раванд шуда рафтан мегирад, яъне ҳамун боиси қарасонӣ аз сабаби норасоии хунгардиш дар ҳамун андом зиёд шуда меравад. мувофиқи маълумотҳои ҳозира ва мисол дорувориҳое ки дар замони ҳозира ҳастанд, мисол дард дар беморон дигар бояд ки ягон мубрамият надошта бошад, барое ки бо нишондод бемор дар рӯзҳои аввали баъди ҷарроҳӣ, дар соатҳои аввали ҷарроҳӣ бо нишондод бедард карда мешавад аз воситаи вобаста бо истифода аз воситаҳои ҳатто сахттаъсири наркотикӣ баъди амалиёти ҷарроҳӣ. агар ҳамин принсип рӯя карда нашавад, ҳатман метавонад як фасодхонаи оддӣ ки кушодем, агар ки бедард карда нашавад, ҳатман аз дард шикоят мекунад. пеш аз амалиёти ҷарроҳӣ мо бо ҳар як бемор суҳбат мекунем, аз оқибат ва оризаҳои беморӣ мо беморро огоҳ мекунем. мо мерасонем ки ҳангоми ҷарроҳӣ нагардидани ҳамин оризаи беморӣ метавонад шуморо дар ҳолати ниҳоят вазбин оварда расонад. ҳастанд чунин ҳолатҳое ки нафароне ки мисол мегӯянд ки не розӣ нестанд ба амалиёти ҷарроҳӣ, лекин ин амалиёти ҷарроҳӣ нишондоди ҳаётӣ дорад дар бемор. агар бартараф карда нашавад, значит заҳри амин чи ба организм ҷабида шуда боиси норасоии дигар узвҳо аз қабили гурдаву ҷигари дигар оварда мерасонад. ҳамин оризаҳои наздик ва оризаҳои дури ҳамин беморӣ ба худи бемор ва наздикони он дар сатҳи зарурӣ фаҳмонида мешавад. фикр мекунам ки баъди фаҳмонидан бисёри онҳо розӣ мешаванд ба амалиёт. барои гирифтор нашудан ба гангрена оё чораҳо вуҷуд доранд? аслан инро пешгирӣ карда мешавад? дар ин маврид мутахассисон чӣ назар доранд? чӣ бояд кард ки омилҳои он камтар гарданд? таваҷҷӯҳ мекунем. пешгирӣ дар ин беморӣ вуҷуд дорад. чуноне ки мо медонем, ҳамин бемории
диабети қандро дар замони ҳозира беморӣ намегӯянд, инро чӣ мегӯянд? Тарзи ҳаёт мегӯянд, образ жизни. Агар ки тарзи ҳаёт ки бошад, значит чӣ кор кардан дар кор? Риоя кардан дар кор, баъзе қоидаҳои умумиро риоя кардан дар кор. Метавонад ки чӣ кунад? Хӯроки зиёд нахӯрад, ба тарзи ҳаёти солим, яъне ба варзиши дигар ва дигар чизо вобаста бошад. Агар бемории диабет ҳам шуда бошадам, чӣ кор кунад? Ба мутахассис, эндокринолог, баъдан ба диетолог муроҷиат бояд кунад. Ҳатман аз рӯи нишондодҳои эндокринолог мисол чӣ тавсия медиҳад, диетолог кадом намуди хӯрокҳо чӣ қадар килокалор тавсия медиҳад, ҳаминро риоя кунад. Якум. Дуюм, ҳатман ҳар 3 то 6 моҳ мувофиқи тадқиқотҳои илмие ки мо гузарондем, аз 3 то 6 моҳ мо беморон фаро гирифта мешаванд ба табобати профилактикӣ. дар ин табобати профилактикӣ мо сар мешавад ҳамаи доруҳое ки чикор мекунанд, ҳам антиагрегатсия, ҳам антикоагулянтҳо, ҳам воситаҳое ки ҳам доруҳои қандпасткунанда дар сатҳи зарурӣ ва дар зери назорати диспансерии эндокринологи ҷои истиқомат ҳатман буданаш ва коррексияи қанди хун. ҳамин чизо боис мегардад ки амин оризаҳои попанҷаи диабетӣ дар мо кам шаванд. Бо дигар роҳаш ҳаст ки мо ба беморомон ҳатман фаҳмонда метиҳем, аз попшӯе ки танг аст истифода набаранд, ки боиси захм шуданд. Ба наздики ягон оташдон, ягон чизо наздик бояд ино нараванд, барое ки ҳиссиётшон паст аст, баъзе вақт обила пайдо мешавад, захм пайдо кушид, метавонад боиси сироятнок шавад. пеш аз ҳама беморон бояд ки ҳамун мавзее ки ҷарроҳӣ гардидааст ё ки ҳамун мавзее ки ба ин ориза гирифтор мебошад, пеш аз ҳама ноҷунбон гардондан, яъне ки худсарона табобат кардан, ба дастҳои ҳамун ифлос даст нарасондан ба ҳамун мавзеи ҳамин некроз шуда ва табобатро ба пуррагӣ қабул кардан, то ин ки ба сабаби шифоёбӣ оварда расонад. инҷо ба қадри имкон бо ширкати коршиносон чанд маълумотро бароятон доир ба бемории гангрена пешниҳод кардем. Агар вобаста ба мавзӯъ саволҳои дигаре доред, ба нишонаи мо равона намоед ва мо кӯшиш мекунем бо ширкати мутахассисон ҷавоб гардонем. бохед то дидори оянда дар барномаи ганҷи бебаҳо. бо умеди ҳифзи ганҷи бебаҳои шумо ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.